ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбати барномаи футболи Осиёро аз хабари хуш оғоз мекунем. Бозии даври ҳафтумин марҳилаи дуюми интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ва Осиё 2023 дар гурӯҳи F ки байни дастаҳои мунтахаби миллии Тоҷикистон ва Муғулистон дар шаҳри Душанбе 25 март соати 18 баргузор мегардад бо ширкати мухлисон мегузарад. Федератсияи футболи ҷаҳонӣ ба ифоқа расидааст ки то 10,000 мухлис метавонад дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ин бозиро тамошо кунад. Дастаи мунтахаби футболи мамлакат аз рӯзи 19 март омодагиро ба ин вохӯрӣ шурӯъ мекунад. хабари дигаре ки миёни мухлисони футбол баҳсҳоро бедор кард, ин баргузор шудани идомаи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ва Осиё 2023 ба таври мутамарказ мебошад. Конфедератсияи футболи Осиё бозиҳои моҳи май ва июнро ба ҳамин тартиб дар 8 давлат мегузаронад ва тими мунтахаби Тоҷикистон вохӯриҳояшро дар моҳи июн бо дастаҳои мунтахаби Япония ва Мянмар дар гурӯҳи F дар Ҷопон паси сар хоҳад кард. Дар ҳамин баробар сомонаи расмии Конфедератсияи футболи Осиё хабар медиҳад ки бозиҳои гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Осиё низ ба таври мутамарказ гузаронида хоҳанд шуд. Аз ин рӯ чемпиони Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе дар гурӯҳи А-и Лигаи чемпионҳои Осиё ҳамаи бозиҳояшро дар Арабистони Саудӣ доир мекунад. Дар ин гурӯҳ дастаҳои Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ, Шабоб Ал-Аҳли Амороти Муттаҳидаи Араб, Ал-Ғаррофи Қатар ва ё АГМК-и Ӯзбекистон бо ҳам омаданд. Бозиҳо аз 14 апрел то 30 апрел ҷараён хоҳанд гирифт. чемпиони Тоҷикистон дастаи Истиқлоли Душанбе давраи омодагии навбатии худро дар Туркия имрӯз ба анҷом расонид. Сармураббии даста Виталий Левченко бозигарони зиёдеро аз назар гузаронид. Дар вохӯрии таҷрибавӣ бо дастаи Окшетпеси Қазоқистон дар ҳайати дастаи Истиқлол футболбози ҷопонӣ Риёта Нома ҳунарнамоӣ кард. ҳоло наворҳои ин бозӣ пешкаши шумо мегардад. Риёта Нома дар ин вохӯрӣ 45 дақиқа дар майдон буд. футболбози ҷопонӣ ки дар хати миёнаи марказӣ бозӣ мекунад, пештар дар ҳайати дастаҳои СКА Хабаровски Россия, Раднички Сербия, Рудари Черногория, Медзии Япония бозӣ кардааст ва чемпиони Черногория ва иштирокдори бозиҳои Лигаи Аврупо мебошад. Истиқлол ки дар мадори бозиҳои санҷишӣ дар бозии пешинаи худ бо дастаи Николаеви Украина бо натиҷаи 1-0 ғолиб омада буд, ин навбат ҳам бар Окшетпес бо ҳамин натиҷа дастболо гардид. Сармураббии истиқлолиҳо нисбат ба бозии пешина аз оғоз дар ҳайати даста тағйирот ворид кард. Немания Иличи Серб, Хуршед Темур Ҷураев, Муҳаммадҷон Раҳимов, Ромиши Насрулло, Нуриддин Давронов ва дарвозабон Нуриддин Ҳасанов бо Алексей Ларин, Андрей Мишенко, Шаҳром Сулаймонов, Чибуике Кеннеди ва Салам Ашурамадов ба майдон омаданд. Дар дақиқаи ҳафтум Чибуике Кеннеди баъди лат бардоштанаш бозиро идома дода натавонист ва ӯро Рустам Соиров иваз кард. Дар нимаи дуввум боз тағйирот дар ҳайат ворид шуд. Ваҳдат Ҳанонов, Искандар Ҷалилов, Ислом Зоиров, Риёта Нома, Амирбек Ҷурабоев, Зоир Ҷурабоев ва Шарифбек Раҳматов ба бозӣ даромаданд. Дар дақиқаи 75-уми вохӯрӣ баъди дар муқобили Рустам Соиров дағалбозӣ кардан, довар ба дарвозаи қазоқҳо ҷазои 11 метра таъин кард ва онро Нуриддин Давронов ба нишон расонид. Бо ҳамин дастаи Истиқлол ғалабаи дуввуми худро дар бозиҳои санҷишӣ ба даст овард. Истиқлоли Душанбе дар бозии навбатии таҷрибавии худ аз дастаи Полисиеи Украина бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд. Аз ҳайати даста бармеояд ки Виталий Левченко аллакай ҳайати ба дил наздики худро интихоб кардааст ва ба он бештар боварӣ дорад. Ба ҳамин тартиб 2 ғалаба, 1 бохт ва 1 мусовӣ ба тайёрии дастаи Истиқлоли Душанбе дар Туркия заминаи махсус гузошт. ҳайати дастаи Истиқлол дар вохӯрӣ бо дастаи Полисие чунин буд: Рустам Ятимов, Андрей Мишенко, баъдан Муҳаммадҷон Раҳимов, Ваҳдат Ҳанонов, Немания Илич, баъдан Ромиши Насрулло, Манучер Сафаров, баъдан Искандар Ҷалилов, Зоир Ҷурабоев, Алишер Ҷалилов, Амирбек Ҷурабоев, Риёта Нома, баъдан Шаҳром Сулаймонов, Чибуике Кеннеди, баъдан Ислом Зоиров, Салам Ашурмамадов, баъдан Рустам Соиров ба майдон омаданд. Дар дақиқаи ҳафтум ба васили Грицук муяссар шуд ки ягона тӯбро ба дарвозаи Рустам Ятимов занад. тавре мебинем дар ҳайати Истиқлол Немания Илич аз Сербия низ ҳунарнамоӣ мекунад ки пештар дар клубҳои футболи Самут Сакхони Таиланд, Работнички Македонияи Шимолӣ ва Бачкаи Сербия бозӣ кардааст. Сармураббии дастаи Истиқлол Виталий Левченко
дар мавриди ҷанбаҳси давраи омодагӣ дар Туркия назари худро чунин баён кард. Мы провели очень плодотворные сборы, хорошо поработали на этих турецких сборах. Что понравилось на этих сборах, что ребята полностью отдались работе, полностью выполнили ту работу, которую мы наметили. Плюс были контрольные игры, мы чередовали тренировочный процесс плюс контрольные игры. Что еще понравилось в этих сборах, что ребята все терпели, добросовестно отработали все эти сборы и отыграли все игры. Плюс на этих сборах мы просмотрели группу футболистов, иностранных футболистов, опять же, по разным причинам. Кто-то нам подошел, кто-то нам не подошел. Кто подошел, нам едут в Душанбе и будут продолжать подготовку к Лиге чемпионов. Кто не подошел, мы с теми попрощались, пожелали им удачи и, естественно, как можно быстрее найти новое рабочее место. Приезжаем в Душанбе, план подготовки у нас 2 дня выходных футболисты получат, потому что на сборах практически не было выходных, мы работали без выходных. 18 числа мы работаем, 19 числа футболисты, те, которые вызваны в национальную сборную, поедут в национальную сборную, кто останется, плюс футболисты из дубля, будем работать в одноразовом режиме в Душанбе и готовиться, естественно, к Лиге чемпионов. На этом сборе мы получили очень много полезной информации для себя. Посмотрели соперника, с которым мы будем встречаться в Лиге чемпионов, Шабаб Аль-Ахли. Посмотрели сильные его стороны, слабые его стороны, стандартные положения, как соперник использует. То есть изучили соперника полностью. Остаются кое-какие нюансы, которые мы еще будем смотреть и изучать соперника, потому что у соперника идет чемпионат, плюс есть ротация в составе, плюс есть у соперника травмированные, плюс они усилились еще новыми футболистами, поэтому всю эту информацию мы собираем, анализируем и предоставляем нашим футболистам. То есть по сопернику у нас информация полностью есть, поэтому мы готовимся к Лиге чемпионов во всеоружии. Барандаи медалҳои нуқраи чепаи Тоҷикистон Хуҷанди Хуҷанд низ тамринҳои худро дар шаҳри Белеки Туркия идома медиҳад. Хуҷандиҳо дар як бозии таҷрибавӣ бо дастаи Есиловаи Туркия, ки дар лиги минтақавии Туркия бозӣ мекунад, футболбозони худро санҷиданд. Ҳоло наворҳои ин бозиро дар даст дорем. Сармураббии дастаи Хуҷанд Рустам Хоҷаев дар ин вохӯрӣ Алексей Матросовро дар дарвоза, Наимҷон Иброҳимзода, Максим Грек, Самандар Очилов, Фирдавс Чақаловро дар хати ҳимоя, Эҳсон Бобоев, Ҳоҷибой Зиёев, Абдулмумин Забиров, Нозим Бобоҷоновро дар хати миёна ва Артём Сердюк ва Дилшод Бозоровро дар ҳуҷум муоина кард. Ба Фирдавс Чақалов муяссар гардид, ки дар дақиқаи 18 ҳисобро боз кунад. Легионери даста Сердюк, ки собиқан дар дастаҳои Ростови Россия ва Слуцки Беларус бозӣ кардааст, дар дақиқаи 41 тоби дуввумро ба дарвозаи Есилова равон намуд. соҳибони майдон дар дақиқаи 54 як худгоҳро ба дарвозаи дастаашон равон карда ҳисобро ба 3-0 расониданд ва вохӯрӣ бо ҳамин натиҷаи 3-0 ба суди футболбозони соҳили Сир ба поён расид. Дар ҳайати даста ҳамчунин бозигарон Далерҷон Баротов, Манучер Ахмедов, Парвиз Бокиев, Алишер Баротов, Бахтиёр Чориев, Парвиз Алиев, Фирӯз Холматов, Ҷаҳонгир Алиев, Парвиз Бокиохунов ва Тоҳир Маладосов ба майдон омаданд. шоми дирӯз Хуҷанди Хуҷанд боз як вохӯрии дӯстонаро бо дастаи Металли Украина, ки дар леги дуюми ин кишвар пешсаф мебошад, барпо кард. Футболбозони шаҳри Хуҷанд дар ин вохӯрӣ бо натиҷаи 3-0 мағлуб шуданд. Аз рӯи нақша футболбозони Хуҷанд 18 март боз як бозии санҷиши худро бо дастаи Ленинградский Россия барпо хоҳанд кард. шурӯъ аз 9 март дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд мусобиқаи ҷоми лигаи футболи Тоҷикистон дар 3 гурӯҳ идома дорад. дар гурӯҳи А футболбозони дастаи Хатлон ба ғалабаи дуввуми худ ноил шуданд. шарҳи мухтасари моро пайгирӣ кунед. дар даври дуввум футболбозони Хатлон дар муқобили дастаи Истарафшан бо ҳисоби 1-0 пирӯз гардиданд. дар ин гурӯҳ дастаи нави лигаи олӣ Эсхатаи шаҳри Хуҷанд дар баробари клуби марказии варзиши Артиш қарор гирифт ва бозиро бо ҳисоби 2-2 мусовӣ анҷом дод. дар натиҷа футболбозони шаҳри Бохтар дар гурӯҳ пешсафанд.
дар гурӯҳи б футболбозони дастаи мунтахаби 17-солаи тоҷикистон ғолибони ҷоми байналмилалии рушд дар шаҳри Минск дастаи ҷавонии Истиқлоли Душанберо бо натиҷаи 6-0 шикаст доданд. Дар бозии аввал низ шогирдони Алдин Турдиев Кӯктошро бо нишондоди 2-1 мағлуб карда буданд. Дар ин гурӯҳ Равшани шаҳри Кӯлоб ба дуввумин ғалабаи худ ноил шуд. Агар Равшан дар даври аввал ҷавонии Истиқлолро бо натиҷаи 5-0 шикаст дода бошад, пас дар даври дуввум ҳарифи онҳо Кӯктош баъди зарбаи ҳуҷумкунандаҳои Равшан 4 маротиба тӯбро аз дарвоза гирифт. ҳоло Равшан дар гурӯҳи Б дар зинаи аввал мавқеъ гирифтааст. дар гурӯҳи В ки се даста ширкат доранд, Файзканди ноҳияи Восе баъди 2 дард пешсаф аст. ин даста ҳарифони худ Душанбе 83-ро бо ҳисоби 3-2 ва ҷавони Хуҷандро 3-0 шикаст дод. даври сеюми бозиҳо имрӯз барпо гардиданд ва шумо аз натиҷаи он дар барномаҳои хабарии телевизиони варзиш маълумоти дақиқ хоҳед гирифт. ниммуҳофизатгари дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон Парвиз Умарбоев дар бозии навбатии чемпионати Булғория ба задани гол муваффақ шуд. дар вохӯрии Локомотив Пловдив ки Парвиз дар ҳайати он ҳунарнамоӣ мекунад, дар даври навбатӣ бо дастаи Берое Парвиз Умарбоев дар дақиқаи 75 вохӯрӣ зарбаи пеналтиро ба нишон расонид. ҳоло дӯстони гиромӣ, мо имкон дорем ки бо Парвиз дар тамос шавем. Салом Парвиз, хуб муборак шавад голи аввалин дар мавсими нав. Салам алейкум, спасибо за поздравления. Давно не забивал в чемпионате. Я рад, что это произошло. 6 паси головар додаед ва 1 гол задед. Ин кам аст ё ки зиёд? Да, у меня не в 6, а 7 голевых передач. 1 гол. Но я на этом не хочу останавливаться. У меня есть цели перед собой, которые я поставил до конца сезона. Хочу побольше голевых передач и голов забить. 25 март дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозии худро бо дастаи Муғулистон мегузаронад. Шумо кай ба Душанбе меоед? Дай бог 22 марта рано утром буду в Душанбе. аз он ки ду бозии охир дар Ҷопон сурат мегиранд, ин ба нафи дастаи Тоҷикистон аст ё на? Да, я в курсе, что последние 2 игры будет проходить в Японии. Но мы будем брать свои очки. Но дальше посмотрим, где окажемся. Время только покажет. خب پرویز جان با شما برای کار میخوایم. دوستان گرامی، این بازیه که پرویز در آن گل زد، بازی با نتیجه 1-1 به انجام رسید و دسته لوکوموتیو پلوودیو بعد دور 21 در زینه سوم جدول مسابقات لیگ کسبی فوتبال بلغاریا قرار دارد. لودوگورس در زینه اول و ЦСКА در مقام دوم میباشند. Умарбаев се засилва, стреля 1-1. По-малко от четвърт час до края на редовните 90 минути. Отново паритет в резултата и двата отбора продължават от там, откъдето стартираха тази среща. ҳамлагари дастаи Динамо Автои Молдова Шаҳром Самиев ки дар бозии марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳони 2022 ва Осиё 2023 бо дастаи Мунтахаби Муғулистон ба ҳайати тими миллии Тоҷикистон даъват шудааст, дар бозии даври навбатии чемпионати Молдова ба дарвозаи Зимбру 3 гол зада хетрик кард. ин ягона хетрике мебошад ки футболбозони тоҷик дар Аврупо ба сабар расониданд. мутаваҷҷеҳ бошед. дастаи Динамо Авто дар ҷадвали мусобиқоти имсолаи чемпионати Молдова дар зинаи панҷум қарор дорад ва ин даста аз 25 вохӯрӣ дар 9 бозӣ ғалаба кардааст ва ин шумо ҳоло голи аввалини Шаҳром Самиевро мебинед ки аз масофаи дур дар дақиқаи сеюм ҳисобро боз кард. ин бисёр ҳам голи ғалатӣ буд ва бори дигар мо аз зарбаи футболбози тоҷик ки дар Аврупо бозӣ мекунад роҳат мекунем. тақрибан 30 метр дуртар аз дарвоза бо як зарбаи сахт бисёр ҳам моҳирона он тавре зарба зад ки тӯбро дарвозабон ҳатто надид. инҷо Смоленева метавонист тӯбро пеши роҳашро бигирад, аммо зарба бисёр сахт буд. баъдан Шаҳром боз як ҳуҷуми дигари дастаи худро дар дақиқаи 57 бо гол анҷом дод. агар голи аввалинаш дар дақиқаи сеюм бошад, пас дар дақиқаи 57 қисми дуюм дубли худро ба самар расонид ва боз бозии футболбозони дастаи Динамо Авто хеле беҳтар буд. зеро Шериф
дар даври гузашта динамо авторо бо ҳисоби 7-0 мағлуб карда буд ва аз ин рӯ аз футболбозони дастаи динамо авто ва аз шаҳром талаб карда мешуд ки дар ин вохӯрӣ бояд голҳои зебо занад. ӯ ҳам голҳои зебо зад ва такрорашро бубинед ки чӣ гуна метавонад аз муҳофизатгарон хуб боло ҷаҳад ва тӯбро ворди дарвоза кунад. мо аз ӯ ҳунарнамояшро дар дастаи мунтахиби тоҷикистон ҳам интизор ҳастем. умуман дар бозиҳои дастаи динамо авто аз 25 бозие ки мо гуфтем шаҳром дар 10 бозӣ иштирок кардааст ва ин ҳоло голи сеюмаш аст дақиқаи 72 ва шаҳром самиев дар ҳақиқат имрӯз қаҳрамони дастаи динамо авто гардид. дар ҳақиқат гуфтем шаҳром 10 вохӯрӣ анҷом додааст ва ин голи шашуми худро ба самар расонд ки як тоаш аз зарбаи пеналти аст ва боқимонда голҳо дар ҷараёни вохӯрӣ ба дарвозаи гӯем рақибони дастаи динамо авто зада шуданд. бозингари ниҳоят ҷавон аст ва ӯ метавонад ки боз ҳам дар ин синни 20-солагие ки ҳоло дар ин ҷо ҳунарнамоӣ дорад маҳорати худро сайқал диҳад ва ба дастаҳои беҳтарини аврупо ҳам роҳ ёбад. 3 голи задааш аз голҳое ба ҳисоб мераванд ки алҳол аз тоҷикистон футболбозони мо дар аврупо ин қадар голи зиёд назадаанд. ин дар замони истиқлолият аст ва бубинед шаҳром чӣ гуна маҳорати хуб дорад. аз 3 муҳофизатгар мегузарад ва бо зарбаи сахт ҳисобро 3-0 мекунад. муборак шавад барои шаҳром ва мухлисони футболи тоҷикистон. ин ҳафтаро ҳафтаи ҳунарнамоии дурашони футболбозони тоҷик дар саросари ҷаҳон номбар кардан мумкин аст. узви дастаи мунтахаби мамлакат эҳсони панҷшанбе ки соли дуввум дар ҳайати дастаи навбаҳори намангони ӯзбекистон бозӣ мекунад аввалин тӯби худро ба нишон расонид. ин дар ҳоле зуҳур кард ки дастаи навбаҳор дар сафар бо локомотиви тошканд дидор анҷом дод. тамошо мекунем. дар чемпионати имсолаи ӯзбекистон ки даври дуюм сурат мегирад 14 даста ширкат доранд ва барои унвони чемпионӣ мубориза ба авҷи аъло хоҳад расид. дастаи навбаҳори намангон ки дар ҳайати он футболбози тоҷик эҳсони панҷшанбе бозӣ мекунад дар бозии даври аввал дар майдонаш аз сухдиёна бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд ва шояд ҳамин бошад ки барои футболбозони дастаи навбаҳор дар бозии дуввум ҳатман ғалаба кардан зарурат дошт. аммо дар муқобили локомотив тошканд ки яке аз дастаҳои қудратманди ӯзбекистон ба ҳисоб меравад ин корро амалӣ кардан ниҳоят душвор буд. вале дар бозии байни ин дастаҳо ҳамин тавре ки мо мебинем як хатое ки аз ҷониби муҳофизатгарон ба вуҷуд омад ба он далолат кард ки довари вохӯрӣ ба дидани ин лаҳза равад, чунки эрод зиёд буд ва шояд кӯмакдоварон гуфтанд ки бояд лаҳзае ки дар майдони назди дарвозаи локомотиви тошканд буд аз назари довари асосӣ гузарад ва довари асосӣ баъди дидани лаҳзаи ин вохӯрӣ дар ҳақиқат ифшо кард ки дар ин ҷо хатогии дағал бубинед. ҳоло муҳофизатгари дастаи локомотив тошканд қодирқулов ба иштибоҳ роҳ медиҳад ва ин ҷо зарбаи пеналти ҳатман аст ва ӯ ин зарбаи пеналтиро таъин мекунад. ҳанӯз дақиқаи 13 вохӯрӣ буд ва дар ин маврид азимҷон ахмедов зарбаи ниҳоят сахт мезанад ва аз ҷазои 11 метра ҳисобро боз мекунад ба нафъи меҳмонон дастаи навбаҳори намангон. хуб дар ин бозиҳо бубинед мухлисон ҳуқуқ доранд ки ба бозиҳо оянд, чунки як давраи ниҳоят мушкили соли 2020 ҳоло бори дигар инҷо нишон медиҳанд он хатогиро ба анҷом расид ва акнун мухлисон ҳам имкон доранд ки ба бозиҳо оянд ва аз варзишгоҳ дар варзишгоҳ бубинанд. дар ин вохӯрӣ байни дастаҳои локомотив тошканд навбаҳор баҳсҳо зиёд буданд. аз ҷумла ин яке аз баҳсҳои дигаре аст ки футболбозони дастаи локомотив тошканд ин навбат ба довар баён карданд ва довар баъди дидани ин ҳолат бори дигар зарбаи пеналти таъин кард ва ин тӯбро ғуломҳайдар ғуломов ба самар расонид ва ҳисоби вохӯрӣ баробар шуд. вале дере нагузашта боз футболбозони дастаи навбаҳор ба довар ишора карданд ки ин ҷо бозӣ бо даст буд ва баъде аз майдон баромадани тӯб бори дигар таваҷҷӯҳи довари вохӯрӣ ба ҳамин видеодовар ё видеобаррасӣ ки хеле хуб истифода мешавад таваҷҷӯҳ кард ва зарбаи пеналти дуюмро ба дарвозаи дастаи соҳибони майдон локомотив тошканд таъин намуд.
وقتی حالا ما میبینیم در این وخوری چون گل اول رو ما دیدیم عظیم جان احمدوف زده بود، بار دیگر این بازیگر برای زدن این گل با نزد توپ اومد. حالا ببینید تعیین این حالت بعد دیدن دقیقاً دیدن این نوارها جزای 11 متر تعیین شود و احمدوف این نوبت دروازه‌بان ایلیاسوف رو فریفته نمیتواند و ایلیاسوف قهرمانانه این توپ رو برمیگرداند. حساب 1-1 تا انجام وخوری ادامه یافت، ولی یک هجوم میمانان باز با اون آورد که احسان پنجشنبه فوتبالباز تاجیک عضو دسته منتخب تاجیکستان توپ پیروزی آور رو به دروازه دسته لوکوموتیو توشکند آورد. خوب در مطبوعات دوری ازبکستان درباره احسان پنجشنبه سخنهای خیلی زیاد گفته میشوند، چون که با لوکوموتیو توشکند استقلال هم بازی کرده بود و ما از گل احسان پنجشنبه برای ما یک منفعت هم آورده بود، بازی زیبایش هم. متاسفانه احسان پنجشنبه در بازی با دسته منتخب مغولستان که در شهر دوشنبه برگزار میگردد از سبب داشتن کارت‌های زرد زیاد از بازی محروم است و در این بازی شرکت نمی‌ورزد. خوب شادی رو دیدید، 2-1 نوبهار اولین غلبه‌اش رو در سفر به دست آورد. شام دیروز کامران تورسونوف باز یک بازیگری دسته منتخب کشورمان که در هیئت دسته تراوی هندوستان در آی لیگ هندوستان بازی میکند با موفقیت نویل شده گل ششمی خود را به دروازه دسته پنجاب روان کرد. این توپ غالبیت را به فوتبالبازان دسته میمون متعلق گردانید. با دست شدن این نوارها آن را ما حتما به شما پیشکش خواهیم کرد. حالا کامران تورسونوف با هیئت دسته منتخب کشور در بازی با دسته منتخب مغولستان همراه خواهد شد. هفته گذشته ما درباره سیاوش اسوارов و گل او در بازی دور آخری مرحله اولی چمپیونات بنگلادش در هیئت دسته شیخ روسل حرف زده بودیم. دسته شیخ روسل در زینه پنجم لیگ برتری بنگلادش جایگیر شده است و سیاوش اسوارov در مقابل تیم پلیس بنگلادش گل پنجم صاحبان میدان را به نشان رسانید. این نوارها پیشکش شما می‌گردند. জিয়ানকার্লো লোপেস ফর দ্য ফার্স্ট টাইম তিনি ঢুকে পড়েছেন, সেই সুযোগটা নিলেন সিওভোস আসরফ। ফাইনালি দ্য সেন্টার ব্যাক হি টক্স এবং তাদের দলের জন্য এই সিজনে। এবং আপনি দেখুন যে ইসানুরকে কাটিয়ে যেভাবে আসলে বলটা নিয়ে তিনি ঢুকছিলেন, ফাইনালি সাইফুল ইসলাম খানের জন্য পুরোপুরি জায়গাটা করতে পারেননি, সেখান থেকে কিন্তু বলটা তিনি ছেড়ে দিয়েছেন। লুক এট দিস, আলতো করে শেষ মুহূর্তে পড়ে যাওয়ার আগেই তার জন্য তিনি বলটা ছাড়লেন, বললেন যে বন্ধু প্লে ইট। دوستان گرامی، در همین جا برنامه نوبتی فوتبال آسیا رو به انجام میرسونیم. مقصد ما ترغیب فوتبال تاجیکستان و آسیا است تا توانیم درباره آن معلومات بیشتری داشته باشیم. باقی صحتمندی و پیروزی شما آرزوی ماست. خود را احتیاط کنید.